Қавша мекунанд якар, агар бифаҳманд, ки ай мо омада айфон харидорӣ кеса. Якон омадаги ҳатто iPhone 13 Pro Max память 156, идеальный состояние, бародар, батарея родной, хча ба ягони сусуд царапина усора дидагӣ нест. Акаон харидорӣ ки агар нишон наметем, гуфтем, мегар рӯ ма нагирем. Короче, кадом нархи телефонҳо, нархи арзон дар кора, метавонем муроҷиат кунем. Стекло, чехол, ҳама чиша акада задем, додем, гап нест. Хотири чандум телефони харидагишон омада, подарка додем, ҳама чиша. Мебинем, ки подаркашон бо чӣ мебурояд. Биё, биги, ака, подарката рӯ тана мегирем. Баъзо натарс, ака, рӯ тана мегирам. Ай подаркашон буромад як дона AirPods MT 32, як таним хеле беспроводной наушник. Ака, дар подарка рӯзои нағз истифода кунанд. Нарх наво чӣ хеле, брат? Нарх наво нормально. Арзон наёфтӣ ма? Арзон. Акҷо тамошо мекунӣ? Инстаграм. Ба чӣ ман намедонам, рӯ та бигирам, брат? Блогера. Кадом дамхия телефона нархи арзон дар кора, марҳамат, бародаро, мағозаи Рафон доставка ҳама тараф дора, метавонем муроҷиат кунем. Телефона ҳамаш оригинал, яксола гарантияш хати, метавонем муроҷиат кунем.